так никогда и не увидел отца. С этого дня для всех нас началась другая жизнь. Мы перестали говорить по-русски, пока не убедились, что шлейф той истории не тянется за нами. Но все всегда возвращается. садои барги дарахт овози пасти ма мекаша расмит ра мекаша дасти ма хелак дурай ватанай духтарак кен то машер дили падар месуза дили ҷон гирьянак модар ты калон кади марда шта зобу дарда мебини ки да бард ҳамаш соз мешава кадам фикри ояндама рӯзое ки мешава ки мегирадам нафаси чиқир овози паст да гӯш бачам нигоҳ ки хита бачат бо дар қуш ба дуои шумо ма зиндаем ҳама соза яхелашай пишти доза ҳами ҷами флоса фарзандат мардай падар тони фахр ки камтар раҳм гум худоҷон раҳм ки ма ғарибам ҳаёт мекаша ба бур ай падару модарам ай ватанам хела дур дарахт рӯи бегона фикрҳои девонам дар мағзи сарам мехонанд мара мехӯра ғам ҳама хелама хаб мегузарам сарам хам фикри хонагӣ ё чӣ хебошан ҳама созам падару модар худо нигоҳ ки ту шаҳноза раҳмати калон падар калон карди ту марда ма да бартам ҳама вақт медони куда бартам оғӯши гарми модарам мондак дар ёдам ки мекуна фарёдам ҳамеша да хобам дастон пури қимай раҳумай раҳм гуман чӣ метонам ма мекунам медоне кумалымай ая тараф якумам ая тараф ма ҳичи да поён ба либосем да боло бовар ки личен садои барги дарахт бо рӯи ношиноз худо ҷон нигоҳ ки ҳамашона илтимос از این دنیا شدم خسته